шарҳу тавзеҳ ва омӯзиши нуктаҳои муҳими паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ дар ҳаёту рӯзгор ва фаъолияти ҳар нафар дигаргунӣ ба вуҷуд оварда, барои бештар гардидани дастовардҳо ва нишондиҳандаҳо замина фароҳам меоварад. бо мақсади татбиқи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби намояндагони прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд бо иштироки сарбозону афсарони раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва қисми ҳарбии 3501 раёсати қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд вохӯрии судманд доир гардид. иштирокдорон таъкид намуданд ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чун барномаи мукаммалу раҳнамо ҳамасола ба Маҷлиси олӣ ироа гардида, он фарогирандаи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии Тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад. дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки дар шароити мураккабу печидаи ҷаҳони муосир хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вазифадоранд ки барои ҳимояи марзу буми давлати соҳибистиқлоламон, ҳифзи суботи сиёсӣ ва қонунияту тартиботи ҳуқуқӣ доим омода бошанд. дар идома гуфта шуд ки имрӯз артиши миллӣ ба як ниҳоди пурқудрат табдил ёфта, заминаҳои моддиву техникии он мукаммал гардидааст. барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар қисмҳои низомӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст ки сарбозон аз шароити фароҳам гардида ба таври васеъ истифода намуда барои ҳимояи марзу буми кишвар дар ҳолати омодабошии ҳарбӣ қарор доранд. имрӯз дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ ҷавонони аз ҷиҳати ҷисмонӣ обутоб ёфта, зираку чолок, ватандӯст, меҳанпараст ва худшиносу худогоҳ сарбаландона адои хизмат менамоянд. аснои мулоқот таъкид гардид ки ҷавононро зарур аст ки барои рушди минбаъдаи кишвар дар тамоми соҳаҳо аз ҷумла мустаҳкам намудани пояҳои давлатдорӣ, ҳифзи истиқлолият, ҳимояи манфиатҳои миллӣ, таъмини амният ва сулҳу суботи ҷомеа, инчунин ободониву пешрафти Тоҷикистони биҳиштосо бо ҳисси баланди ватандӯстӣ саҳмгузор бошанд. мо афсарону аскарони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ваъда медиҳем ки ба савганди ҳарбии хеш содиқ мемонем ва ба ватани азиз Тоҷикистони ҷоноҷон содиқонаву софдилона хидматгузорӣ мекунем ва ҳама гуна қонунҳою санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки аз ҷониби роҳбарияти олии кишвар ба тавсиб мерасад, сармашқи кору фаъолият ва зиндагии ҳаррӯзаи хеш қарор медиҳем. зимни вохӯрии кормандони прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд оид ба зарурати оқилонаву самаранок истифодаи нерӯи барқ суханронӣ намуда таъкид доштанд ки риояи меъёрҳои муқарраршуда ба пешгирии талафоти нерӯи барқ, кам гардидани хароҷот ва таъмини мунтазами низоми энергетикӣ мусоидат менамояд. инчунин варақаҳои иттилоотии таблиғотӣ ки вобаста ба риояи ҳатмии қоида ва меъёрҳои қувваи барқ аз ҷониби прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон омода гардида буд, ба афсарону сарбозон тақсим карда шуд. намояндагони прокуратураи ҳарбии гарнизони Суғд вобаста ба истифодаи қувваи барқ, иловатан тавсияномаи прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳамин истифодаи қувваи барқ ба таври дурусту аниқ сарфакорона истифода намудани қувваи барқ корҳои фаҳмондагӣ дар байни ҳайати шахсии сарбозону афсарон ташкил ва гузаронида шуд. дар ҷараёни мулоқот талаботи қонунҳои соҳавӣ аз ҷумла қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ барои шаҳрвандон, эҳсоси масъулият дар самти истифодаи каммасрафи барқӣ ва роҳҳои пешгирии қонуншиканӣ шарҳ дода шуданд. сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти сари вақтии ҳаққи истифодаи он нишонаи маданият ва масъулияти баланди шаҳрвандии ҳар сокини кишвар мебошад.